салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо Клиппро ва ногуфта намонад ба ҳаматон лайк, подписатсия ва поделитсияро ҳатман метунем. Чӣ хеле ки дар акс шумо мебинед ҷавонмарди хушрӯй, зебо ва актёр ва продюсерҳои силсилафилми тоҷикӣ, яъне Баҳриддини Сабур, беҳтарин силсилафилмҳои тоҷикӣ ва клипу ва ғайраҳо иштирок мекунад ва чӣ хеле ки гуфтам, яке аз силсилафилмҳои беҳтаринаш бо номи Санги ба гӯри Лайлӣ, чӣ хеле ки худаш дар видео мегӯяд, ба наздикӣ силсилафилми мо мебарояд фақат дар канали худи мо. Ва чӣ хеле ки гуфтам, бародарои азиз, медароем дар канали Баҳриддини Сабур ва яъне ки Акай Баҳриддин даромада подписатсия метунем ва интизори кино мешавем. Боқӣ сарбаланду обод бошед ва паноҳатон бар